Аконкагуа. ин қуллаи баландтарин дар Амрикои Ҷанубӣ аст. Аз ин рӯ Аконкагуа ба барномае дохил мешавад, ки ман онро маҷмӯи қуллаҳои кӯҳӣ меномам. ин барнома 7 қуллаи ҷаҳон ном дорад. 7 тарафи ҷаҳон, 7 қитъа, 7 қулла. барои ҳамин Аконкагуа ҳазорон одамонро ҷалб мекунад. аввалан ин имкони дидани қитъаи дигари олам аст ва ҳамзамон фатҳи нуқтаи баландтаринаш. дуюм, ҳамаи онҳое ки лоиҳаи 7 қулларо иҷро мекунанд, ҳатман ба ин ҷо меоянд. сеюм, ин қулла қариб 7000 метр баландӣ дорад, 6962 метр аз сатҳи баҳр. барои ҳамин, нафарони зиёде ки мехоҳанд баландии навбатиро барои худ имтиҳон кунанд, қариб 7000 метр Аконкагуаро интихоб мекунанд. ман бо кӯҳҳо чунин муносибат дорам. агар кӯҳ ба ман писанд ояд ва агар маро бо чизе ҷалб кунад, пас дар дили ман тухме пайдо мешавад, ки баъдтар рӯида бузург мешавад. ман паси чизе намедавам, паси баландӣ ё паси обрӯ. не, ин тавр нест. ман Амрикои Ҷанубиро хеле дӯст медорам. аллакай чандин маротиба дар кишварҳои дигари он будам. Аконкагуа ба 7 қулла дохил аст ва умуман нуқтаи баландтарини нимкураи ҷанубӣ ба ҳисоб меравад. барои ҳамин ин кӯҳи муҳим ва нишонаи хуб ба фикри ман дар фатҳи қуллаҳост. фатҳи қуллаҳои ман ин таърихе аст, ки бесамар намегузарад ва хеле мехостам худро санҷам, бинам то чӣ андоза метавонам аз ҳадди қаблӣ баландтар равам. азбаски қуллаи баландтаринам Калиманҷаро буд, қариб 6000 метр. мехостам ҳоло ба қуллаи баландтар ҳаракат кунам. кӯҳ аз ҷиҳати техникӣ мураккаб нест. агар мо аз роҳи классикӣ равем, он ҳеҷ малакаҳои махсуси кӯҳнавардиро талаб намекунад, аммо бо вуҷуди ин фатҳи баландӣ ва мураккаб аст. экспедитсия ба Аконкагуа аз Аргентина аз шаҳри Мендоса оғоз мешавад. дӯстон, меҳмонхонаи дипломатики Мендосаи Аргентина. имрӯз ҳамаи гурӯҳ ва дастаи мо ҷамъ шуданд. 16 нафар иштирокчӣ, ҳамчунин якчанд нафар роҳбаладони маҳаллии аргентинӣ низ бо мо хоҳанд буд. имрӯз расман экспедитсияи мо ба қуллаи баландтарини Амрикои Ҷанубӣ, ҳатто умуман Амрико оғоз мешавад. ин қуллаи баландтарини берун аз Осиё аст. хулоса унвонҳои зиёд дорад. Аконкагуа. умедворам, ки мо фатҳаш мекунем. пас аз ҳамаи омодагиҳои пешакӣ мо ба кӯҳҳо меравем. ин ҳамон чизе аст, ки ҳама барои он ба ин ҷо омаданд. на танҳо барои ҳамту тамошои ин зебоиҳо. аз Мендоса то деҳаи Пенитентис, ки наздик ба марзи Чили аст, вобаста ба суръат ва шумораи таваққуфҳо 3-4 соат бо нақлиёт рафтан вақт мегирад. раҳораҳ албатта таваққуф кардан мехоҳӣ, зеро роҳ зебо аст, манзараҳои ҳайратовар, релефи ғайриоддӣ ва барои мо ношинос. кӯҳҳо дар ин ҷо комилан дигаранд. ман онҳоро Мирихӣ меномам. дар роҳ кӯли зебои Патририлос ҳаст, аниқтараш Обанбор. кӯҳҳои атрофаш ҳарчанд хушкшуда намоянд ҳам, оби Обанбор фирӯзаранг аст, зебоии ҳайратовар. мо ба Пенитентис расидем. деҳаи хурд дар баландии 2700 метр аз сатҳи баҳр. ин ҳатто деҳаам нест. ин маҷмӯаи собиқи лиҷаронӣ аст. дар ин ҷо мо борҳоро тақсим мекунем. қисме ба пойгоҳи асосӣ меравад, ки онҳоро пас аз 3 рӯз мегирем, ва қисми дигар ба пойгоҳи конфулентсия меравад, ки онҳоро бошад фардо пас аз нисфирӯзӣ мегирем. дар ин ҷо мо ҳоло ғизои баландкӯҳиро бастабандӣ мекунем.
барномаи кӯҳи мо аз пенитентис оғоз меёбад. Аниқтараш он собиқ маҷмаи лижаронӣ аст. чаро собиқ? Зеро ҳоло бо боридани барф инҷо мушкилот ҳаст, чуноне ки мардуми маҳаллӣ мегӯянд. Дар ин ҷо чандин меҳмонхонаҳои дар ҳолати номуносибанд, аммо роҳи дигаре нест. Метавонӣ дар хаймаҳои бузург ё дар яке аз ҳамин меҳмонхонаҳои кӯҳна шабро рӯз кунӣ. боз як чизи дигаре ки дар пенитентис олист, ин дидани пуэнте де линка мебошад. ин объекти табиӣ ҳайратовар аст. арка, кӯпрук ва дар боло кӯҳ. дар он ҷо ҷамъшудаҳои зебои минералӣ ҳастанд. чаро? зеро дар ин ҷо чашмаҳои гарм мавҷуданд, ки минералҳои зиёд доранд. ин хеле олӣ ва зебо менамояд. замоне ин чашмаҳои гарм осоишгоҳ ва ҳаммомҳо буданд, аммо ҳоло ин ёдгории табиӣ муҳофизат мешавад, ки метавонӣ тамошо кунӣ. имрӯз мо аллакай ба қисмати пиёдагардии хатсайрамон шурӯъ мекунем. аз пенитентис ки дар баландии 2700 метр аз сатҳи баҳр аст, то ба даромадгоҳи боғи миллии Аконкагуа. он ҷо мо сабти ном мекунем, халтаҳои партовро мегирем, то охири роҳи асфалтӣ наздик ба майдончаи чархбол мерасем ва саёҳати кӯҳиамонро оғоз менамоем. имрӯз мо ба пойгоҳи конфулентсия дар баландии 3400 метр аз сатҳи баҳр меравем. ба пеш! дар даромадгоҳи боғи миллӣ аллакай кӯҳро мебинӣ. ин ҳайратовар ва зебо аст. Аконкагуаро барҷастатарин нуқтаи амрико меноманд ва дар ҳол мефаҳмӣ чаро номи кӯҳ Аконкагуа аст. Муҳофизи Сангин дар тарҷума аз забони маҳаллӣ ҳамин гуна маъно дорад. дар ҳақиқат чунон менамояд ки Муҳофизи Сангин дар марзи байни қисми ҳамвори Амрикои ҷанубӣ ва уқёнуси Ором истодааст. кӯҳи бузург, ҳайратовар аст. аввалин мулоқот бо кӯҳ ҳамеша лаҳзаи ҳаяҷоновар ва олӣ аст. гузариши аввал хеле оддӣ буд, зеро аввалан баландӣ кам аст, дуюм ин танҳо ҳаракат додани устухонҳо аст. рӯзҳои аввал организм ба ҳолатҳо ва сарбории муайян одат мекунад, ки ин ба ҳар сурат хуб аст. аввалин рӯзи роҳ рафтан аҷоиб буд ва барои ман ҳатто каме ҳайратовар низ буд, зеро гурӯҳ хеле шодона пеш мерафт. бо суруд, ҳазл, ҳаҷв ва ҳатто рақсу бозиҳо. ин олист. ман чунин дастаҳои кӯҳнавардонро дӯст медорам. мо ба пойгоҳи поёнӣ расидем, ки конфулентсия ном дорад. баландиаш 3400 метр аз сатҳи баҳр. дар ин ҷо мо ду шабро мегузаронем. чӣ эҳсоси гуворо? чӣ тавр моро пазироӣ карданд? меваҳо, писта, нӯшокиҳо, хӯришҳо. ин на танҳо хайма дар майдон миёни кушод аст, ин як пойгоҳи комил аст. ҳатто кат ва курпа низ дорад. холоса ҳамаш олист. сатҳи хидматрасонӣ. шумо метавонед онро худатон ташкил диҳед. масалан, шумо метавонед ба ширкати маҳаллӣ муроҷиат намоед. ба ман ҳеҷ чиз лозим нест ғайр аз роҳбалад ва иҷозатнома. шумо худатон дар кӯҳ хӯрок пухта мехӯред, аммо агар дархости зиёдтар дошта бошед, ширкат хизматрасониҳоро бо хоҳиши шумо мувофиқ мекунад. масалан, ман мехоҳам на дар хайма, балки дар хона хоб кунам, на дар замин, балки дар кат ва болиш дошта бошам, ё ҳар шаб ҳангоми шом хӯроки шоҳона бихӯрам. ин дархостҳои шумо сатҳи хизматрасониҳоро муайян менамояд, ки ширкати маҳаллӣ пешниҳод мекунад. аз ин ҳама дараҷаҳои хизматрасонӣ мутаносибан нархи Фатҳи Қулла низ баланд мешавад. There's a place just for us here in the gold dust. субҳи хуш, ҳамаи даста ҷамъ аст. мо дар пойгоҳи конфулентсия дар баландии 3400 метр аз сатҳи баҳр бедор шудем. имрӯз мо барои мутобиқшавӣ ба баландии 4000 метр аз сатҳи баҳр меравем. дар дара манзараи ҳайратовар ба девори ҷанубии Аконкагуа кушода мешавад. ба пеш! Погнали! пас аз шаби аввал мо ҳатман ба гузариши баргирифти баландии 4000 метр меравем ба самти Плаза Франсия.
ин ҷо макони пойгоҳи пешинаи дастаҳои кӯҳнавардӣ аст ки тавассути девори ҷанубии Аконкагуаро фатҳ мекарданд. мо аз болои пирях меравем. пирях ҳам хеле зебою ҷолиб аст. ҳарчанд аз боло қариб пурра бо сангҳо, чанг ва хок пӯшида шудааст, аммо ҳанӯз ҳам ҳайратовар мебошад. хуб, мутобиқшавии имрӯза дар баландии 4000 метр аз сатҳи баҳр олӣ гузашт. ҳама даста бо тартиб расиданд, ҳама шод, хуб ва ҳаяҷонзада. дар ин ҷо мо каме бештар аз ним соат вақтамонро гузарондем. чой нӯшидем, хӯрок хӯрдем, аз тамошои манзараҳо лаззат бурдем ва акс гирифтем. ҳоло ба пойгоҳи конференсия бармегардем ва соати 5 бегоҳ ташхиси тиббӣ дорем. дар Аконкагуа ҳадди ақал 2 ташхиси тиббӣ ва ё худ медикал чек ҳатмӣ аст. ташхиси тиббӣ дар пойгоҳи конференсия ва дар плаза де Мулос. агар ту онро нагузарӣ, туро ба боло рафтан намегузоранд. аз ин набояд тарсед, ин ҳақиқат аст. он маънои инро дорад ки маъмурияти боғи миллии Аконкагуа ғамхорӣ мекунанд то кӯҳнавардон бо хатарҳо барои саломатӣ ва ҳаёт ба кӯҳ нараванд. онҳо сатурасияро, ҳолати пуршавии хун бо оксигенро месанҷанд, набзу фишорро чен мекунанд, шушҳоро гӯш мекунанд ва монанд инҳо. борҳои вазнину асосии мо на дар китфҳои мо, балки дар ҷузъонҳо дар пушти ин ҳайвонҳои қавӣ ва тобовар аст. барои мо фатҳи қулла сабуктар мешавад ба туфайли ин ҳайвонҳои пойдор. пас аз 2 шаб дар конференсия мо ба пойгоҳи асосии плаза де Мулос меоем. аз конференсия то плаза де Мулос тақрибан 20 километр аст. ин муқаррарӣ буд, аз лиҳози ҷисмонӣ ҳам хуб буд, аммо аз ҷиҳати равонӣ каме дилгиркунанда. ту аллакай ҳама чиро фикр кардӣ, ҳама мусиқиҳои доштаатро гӯш кардӣ, бо ҳама гап задӣ. ман дар аввал будам, шояд сеюм. аввалин шуда котлер мерафт ки ланг буд ва ман ҳеҷ имкони нолидан ё фикр кардан надоштам ки чӣ қадар бароям душвор аст, зеро ин одам пас аз ҷарроҳӣ меравад ва ҳанӯз ҳам ҳамаро дилбардорӣ мекунад. ман поямро захмӣ кардам, на он қадар ҷиддӣ, аммо ҳанӯз ҳам дарди пой аз худ дарак медод. ман ҷарроҳӣ шудам. 1.5 моҳ дар Мендоса танҳо бо асоҳо роҳ мегаштам ва поямро тамрин медодам. инак пас аз 1.5 моҳ пас аз ҷарроҳӣ экспедитсияи ман ба Аконкагуа оғоз шуд. офарин. мо ҳатто хаста нашудем. хушбахтона бо чунин мусиқӣ, бо чунин роҳбалад метавонӣ бе гуфтугӯ ба қулла расед. беҳтарин бачаҳо, баландӣ 4400 метр аз сатҳи баҳр. вақте ки ба пойгоҳи асосӣ расидем, аввалин чизе ки кардем, сабти ном шуда иҷозатномаҳоро нишон додем. моро ба қайд гирифтанд. баъдан дар пойгоҳ ҷойгир шудем. шароитҳо дар пойгоҳи асосӣ хеле бароҳат аст. пойгоҳи асосӣ ин умуман сатҳи олӣ дар кӯҳҳо аст. ман ҳанӯз чунин пойгоҳҳои кӯҳнавардиро надидам. ҳарчанд дар пойгоҳи Эверест набудам, аммо ба фикри ман он аз ҷиҳати бароҳатӣ ва гуногунии хидматрасониҳо аз плаза де Мулос пасттар аст. дар ин ҷо ҳама чиз ҳаст, ҳатто клуб ва маҳсӣ бадан. ман чунинашро надидам.
дӯстон, дар хаймаҳои бароҳат ва олидараҷаи худ ҷойгир шуданд. Ба мо ин ҷо имкон шуд, ки ниҳоят қуллаи ҳадафи худро бубинем. ин ҳисси хос аст, будан дар миёни чунин кӯҳҳои бузургу воҳимаангез. вақте ки пеши ту девори шимолии Аконкагуа аст, комилан бебарф ва аз тарафи дигар доманаи барфпӯш, он ҳам хеле зебо аст. пиряхҳои атроф ва кӯҳҳо ҳамаи ин ҳаяҷони зиёдро ба вуҷуд меоварад ва мехоҳӣ дигар чашмро напӯшӣ, ба ҳамаи ин нигоҳ кунӣ, лаззат бубарӣ. ин хеле олӣ аст. чӣ тавр аст ҳолатат, Котлер? хуб, гӯшт дар субҳона ин ғизои ҳақиқии шерони майдон аст. дӯстон, ҳама омода шуда ба назди ман биёед. вақте ки ман мебинам ҳамаи даста ҷамъ шудааст, мо оҳиста хатсайри имрӯзаро оғоз мекунем. имрӯз мо ба Паласа Канада меравем. пойгоҳи аввали баландкӯҳӣ, баландии 4900 метр аз сатҳи баҳр. 4900 с копеечкой. ман албатта ба гузаришҳои сахттар омодагӣ дидам. гузаришҳо хеле бароҳат буданд. ман фикр мекунам ин на танҳо аз он аст, ки кӯҳ оддӣ аст ва гузаришҳо осон, балки аз он, ки роҳбаладамон ба мутобиқшавӣ дуруст муносибат кард. қадам ба қадам ҳамааш ба осонӣ даст дод, яъне мураккаб набуд. ман дар ҳақиқат фикр мекардам, ки дар ин ҷо гузаришҳои тӯлонӣ хоҳанд буд. умуман ман ҳаминро ҳам мехостам. ботинан, ки роҳ бигзор тӯлонӣ бошад ва хаста шавӣ, аммо ҳеҷ куҷо хаста нашудем. баъзан барои ман дилгиркунанда буд, ки зигзаг меравем. мехостам мустақим рост равам, аммо ман намефаҳмидам, ки бояд чунин бошад. ин гуна осонтар аст. суръат оҳиста буд ва ман фикр мекунам, ки ин дар мутобиқшавӣ хуб нақш бозид, зеро одатан ман тезтар меравам ва баъд нишонаҳои бемории кӯҳӣ пайдо мешаванд. дар ин ҷо мо ҳақиқатан оҳиста мерафтем ва аз роҳбалад пеш гузаштан мумкин набуд. салом, марказ, ман Котлер ва гурӯҳам дар алоқа. мо ҳоло дар пойгоҳи аввали баландкӯҳӣ дар кӯҳи Аконкагуа дар баландии 4900 метр аз сатҳи баҳр ҳастем. ҳама дар 3 соат саломат ва хуб расиданд. дар хаймаҳо ҷойгир шудем. ҳоло хӯроки шомро омода мекунем. ҳама хубанд. ҳолат олист. ана ҳоло механданд ба хабарҳои ман. поёни алоқа. ба ҳама ташаккур дӯстон. истироҳат кунед. пагоҳ субҳ алоқаро интизорам. I got a letter this morning, boy. Hey, hey, honey. I got a letter this morning, boy. Hey, hey, honey. хӯроки шом омода бошед. 5-7 дақиқа баъд метавонед бо зарфҳо барои хӯрок биёед. Давайте по готовности подходите. Goes down. I couldn't read it for crying, boy. I got a letter this morning, gonna see you when the sun goes down. шаб барои баландии тақрибан 5000 метр аз сатҳи баҳр хеле хуб гузашт. гурӯҳ болидарӯҳ бедор шуд. ҳама механданд. ҳеҷ кас фаромӯшхотир ҳам нашудааст. ҳама олист ва мо болотар меравем. вазифаи имрӯза расидан ба Нида де Кандарос, пойгоҳи дуюми баландкӯҳӣ 5500 метр аз сатҳи баҳр мебошад. ба мо 3 соат оҳиста рафтан лозим аст. аз тамошои манзараҳо ҳаловат баред. ҳаво имрӯз олӣ аст. ба пеш.
лаҳзаи дӯстдоштаи ман вақте ки туро дар қулла пазироӣ мекунанд. дар баландии 5590 метр аз сатҳи бар бургер тайёр мекунем. Инро пухтупази баландкӯҳӣ меномем. ман иқтибосро аз китоби Куваев территорияро иваз кардам. дар он ҷо иқтибос ҳаст. геолог касби ошпазӣ аст. ҳамчунин роҳбалад ҳам касби ошпазӣ аст. бояд зуд ва зиёд дар ҳар гуна шароит хӯрок пухт ва ҳар қадар гурӯҳ калонтар бошад, ҳамон қадар зиёдтар. Масалан, ин дафъа дар пойгоҳи дуюм Ниде да Кандарос ман барои дӯстон бургер тайёр кардам ва ба фикрам ба онҳо писанд омад. пас аз шаби дар пласа Ниде де Кандарос мондан, дастаи мо роҳ ҷониби Берлин гирифт. баландии аллакай тақрибан 6000 метр аз сатҳи бар. ман намегӯям ки ин гузариши ниҳоят ҳатмӣ буд. чунон ки амалия нишон медиҳад, бе он ҳам танҳо бо шабе дар 5590 метр аз сатҳи бар хуфтан ҳамаш хеле хуб пеш меравад. аммо гурӯҳ ҳанӯз ҳам шоду қавӣ буд ва мо қарор додем чаро нагузорем дӯстони кӯҳнавардонамонро ки чӣ тавр ҳоло дар баландии тақрибан 6000 метр худро эҳсос мекунанд. боз ҳам ҳама олӣ ва хуб гузашт ва пас аз чунин мутобиқшавӣ мо бо виҷдони пок ба пойгоҳи асосӣ барои истироҳат баргаштем. истироҳати мо бошад дар он ҷо воқеан олӣ гузашт. инак дӯстон хуб истироҳат карда нерӯямонро барқарор намудем. имрӯз боло меравем. фардо ба пойгоҳи сеюм Холера ва пас фардо Фатҳи Қулла. ҳоло нуқтаи авҷи экспедитсияи мо фарӯ расид. аввал Денис меравад. суръатро муайян мекунад, ҳама оҳиста оҳиста аз паси ӯ. ман охирин меравам. аз ҳамдигар дур намешавем. ақиб ҳам намемонем ва намедавем. ҳеҷ ҷо шитоб ҳам надорем. нерӯямонро сарфа мекунем, зеро он барои пас фардо ҳангоми Фатҳи Қулла ва поён фаромадан аз он лозим мешавад. ҳама ба пеш. чӣ тавр барқарор мешавӣ? ин албатта якум хоб аст. дуюм ҳолати хуб ва муҳит. агар ҳамаи ин омилҳо бошанд, ту хеле олӣ барқарор мешавӣ ва хастагият рафъ мешавад. мо дар пойгоҳи асосӣ вақтро хеле олӣ ва шодона гузарондем ва дар чунин шароитҳо барқарор нашудан имкон надошт. аҳволи гурӯҳ барқарор шуд. ҳама худро олӣ ҳис мекарданд ва мо бояд 1000 метрро паси сар кунем. ин маротиба гузариш якдафаина аст. аз пойгоҳи асосӣ мустақиман ба пойгоҳи дуюм меравем.
гузариш хеле бароҳат буд, зеро ту тамоми рӯзро ба болоравӣ сарф мекунӣ ва ҳангоми расидан ба пойгоҳ ту аллакай омодаи хоб кунӣ. Он вақте ки ту 3 соат роҳ меравӣ, чунон ки аввалин дафъа аз пойгоҳи асосӣ ба пойгоҳи дуюм рафтем. ту мерасӣ ва ҳанӯз тамоми рӯзи озод дорӣ ва хаста нашудию омода нестӣ хоб кунӣ ва ту ин рӯзро дар интизори гузариши навбатӣ паси сар мекунӣ. аммо вақте ки тамоми рӯз дар роҳ ба боло ҳастӣ, ин ҳақиқатан бароҳат аст. пас аз мутобиқшавии хуб ва барқароршавӣ ин роҳ дигар ҳеҷ мушкиле наовард. яъне мо тақрибан 7 соат рафтем. Часов 7, наверное. Еда просто самая лучшая. Очень крутая. خیمه‌های خالره номи ҷолиби пойгоҳи навбатии мост дар баландии 6000 метр аз сатҳи баҳр. ҳоло хаймаҳоро ҷамъ мекунем ва боло меравем. онҳоро дар он ҷо мегузорем ва ба фатҳ омодагӣ мебинем. дӯстон, то ба роҳ баромадан 2 дақиқаи дигар монд. ба ҳамаатон офарин, шабро хуб гузаронидед. ҳоло мо ба плаза халера меравем. пойгоҳи ниҳоӣ баландияш 6000 метр аз сатҳи баҳр. мо шитоб надорем. мувофиқи пешгӯии обу ҳаво, шамол пас аз нисфирӯзӣ камтар мешавад. барои ҳамин ҳоло оҳиста оҳиста меравем ва аз тамошои манзараҳо лаззат мебарем. ба пойгоҳи сеюм халера омадем. баландии 6000 метр аз сатҳи баҳр. бояд ҳоло яхро об карда филтр кунам. хулоса кор зиёду гурӯҳ калон аст. ҳоло барои ҳамаи ин гурӯҳ, барои шом, барои термосҳо, барои субҳона ва беҳтар аст барои фуруд аз кӯҳ низ яхро зиёд об ва филтр кунам. зеро вақте ки аз кӯҳ бармегардем, дигар вақт барои ин нахоҳем дошт. хулоса, мо субҳона хӯрдем. боз ҳама термосҳоро бо об пур кардем. вақтамон кам аст ва пас аз 5 дақиқа ба роҳ мебароем. зебоии ҳайратовар дар паси ман аст. воқеан ҳам. баландии қариб 6700 метр. камтар аз 300 метр то қуллаи орзуҳоямон мондааст. ин ҷо куева ном дорад, ё кеёф, ё ғор. ҳарчанд ин ҷо ғор ҳам нест, танҳо хамгашти сангӣ. дар ин ҷо мо тақрибан 40 дақиқа истироҳат кардем. мо муборизаро идома медиҳем. бояд ба боло равем.
300 метри охирин барои ман як нав гаронии ниҳоят ҷиддӣ буд. яъне то ин дам ман хуб мерафтам, аммо баъд барои ман ҳақиқатан ҳамааш душвор даст медод. Сарам хеле сахт чарх мезад. вақте ки чашмоямро мепӯшидам, чунон ҳис мекардам ки ҳоло аз пой меафтам. чунин лаҳзаҳо буданд ва мисли нишебиҳои тӯлонӣ ҳамчунин мо бо роҳи сангӣ боло мерафтем ва аз ин ҷиҳат барои ман душвор буд ки мувозинатро нигоҳ дорам. ман нигоҳ мекунам ки ҳатто барои ҳамроҳонам бо сатҳи хуби омодагии ҷисмонӣ ҳам душвор аст фикр мекунам. не, камтар аз 50 метр мондааст. чӣ тавр пас мегардӣ? ман фикр мекардам ин гуна намешавад ки пеш аз қулла ман болои санг нишинам ва дар сафи охиринҳо бошам ва ба ман вақт лозим бошад барои истироҳат ва бо ин фикрҳо мо ба майдонча расидем. он вақт Котлер гуфт: дӯстон 2 метри охирин мондааст. барои ҳамин ҷамъ мешавем. нерӯямонро ҷамъ кунем ва ҳамроҳ дасти ҳамдигарро гирифта боло меравем. 3 метр то қулла. До вершины. офарин бачаҳо, ман бо шумо фахр мекунам. ҳоло ду дӯсти дигари мо ба боло меоянд. каме аз мо дер монданд. ҳамагӣ 5 дақиқа, яъне 15 ичрокчӣ, 3 роҳбалад ва 1 нафар наворбардор. ман фикр мекунам бад нест, ҳатто олӣ аст. ман ҳам хушбахтам ва ҳам хеле хаста. ман фикр намекардам ки ин чунон тӯлонӣ ва чунин баланд мешавад. олӣ. Аконкагуа хеле пуршамол аст ва дар ин ҷо ҳавои бешамолро ёфтан ин бахти нодир мебошад ва он ба мо имрӯз табассум кард. рӯҳи кӯҳҳо ба мо хеле меҳрубон буданд имрӯз. ман пушаймон намешавам, зеро беҳтар аст дар нисбати аз накарда пушаймон шудан аз карда пушаймонӣ доштан. чуноне ки як кӯҳнаварди ошнои ман гуфт: беҳтар аст чандин маротиба ба фатҳи қулла нарасӣ, аммо зинда баргардӣ, аз он ки як бор равӣ ва баъд барнагардӣ. дар ҳамон рӯз тамоми даста ба пойгоҳи асосии сиҳату саломат фуруд омад. субҳ бахайр дӯстон. дирӯз мо дар он ҷо дар қуллаи ин кӯҳ Аконкагуа будем ва дирӯз ҳам бо ҳамин гурӯҳ ба пойгоҳ фуруд омадем. имрӯз мо ба поён меравем. қисме аз гурӯҳ бо чархболҳо меравад барои сарфаи вақт ва қувва. қисми дигар сафари моро идома медиҳад ва пиёда мераванд. ман ҳанӯз дар ин ҷо мемонам, ҳамаро назорат мекунам ва вақте ки ҳама равандҳо тамом мешавад, ман ҳам бо чархбол парвоз мекунам, зеро пойро ҳифз кардан лозим аст. онро ҳамагӣ 2 моҳ пеш ҷарроҳӣ кардам. ба кӯҳ рафтам, зиёдтараш онро фатҳ кардам. ҳоло метавонам бо чархбол парвоз кунам. ман дар ҳақиқат парвоз бо чархболҳоро дӯст медорам, хусусан пас аз фатҳи қулла. вақте ки ту хаста, қаноатманд ва бо виҷдони пок медонӣ ки каме ҳам бошад истироҳатро сазовор ҳастӣ, метавонӣ акнун бо чархбол парвоз кунӣ. офарин. ман ҳақиқатан барои ҳар нафар орзу мекунам ки чунин муҳитро дар пойгоҳҳои кӯҳнавардӣ аз сар гузаронанд. ин эҳсоси олӣ аст. ман фикр мекунам ин барои ҳар як нафар муҳим аст ки на танҳо дар кӯҳҳо, балки дар ҳар куҷо инро фаҳмад, зеро тамоми ҳаёти мо осон нест. мо бояд чӣ гуна мушкилотҳоро паси сар карданро омӯзем.